23 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Хатлон ба шаҳри Кӯлоб ташриф оварданд. Нахуст пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтирому қадршиносӣ ва арҷгузорӣ ба орифону фарзандони баруманди халқи тоҷик дар шаҳри Кӯлоб оромгоҳи олим ва файласуфи Шарқ Мир Саид Алӣ Ҳамадониро зиёрат карда, сипас бинои маъмурии кумитаи идораи замини минтақаи Кӯлобро ифтитоҳ намуданд. Гузориши Наврӯзшоҳ Қурбонзода. 23 октябри соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Хатлон бо нишони эҳтирому қадршиносӣ ва арҷгузорӣ ба орифону фарзандони баруманди халқи тоҷик оромгоҳи олим ва файласуфи Шарқ Мир Саид Алӣ Ҳамадониро зиёрат карда барои бақои давлату миллат, осудагии мардуми мамлакат, ободии ватан ва пойдории сулҳу суботи сарзамин дуову фотиҳаи нек намуданд. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои маъмурии кумитаи идораи замини минтақаи Кӯлобро ифтитоҳ намуданд. Иншооти замонавӣ чорошона буда аз 19 ҳуҷра, маҷлисгоҳ барои 100 ҷой нишаст ва меҳмонхона иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2020 оғоз гардида буд ва бо сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. дар иншооти замонавӣ барои пешбурди фаъолияти хизматӣ ба кормандони кумитаи идораи замини минтақаи Кӯлоб, кумитаи идораи замини шаҳри Кӯлоб ва корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули шаҳри Кӯлоб шароити замонавӣ фароҳам гардидааст. мо кормандони корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Кӯлоб ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхорӣ ва андешидани тадбирҳои судманд дар беҳбуд бахшидани шароити корӣ изҳори сипос намуда, сиёсати пешгирифтаи сарвари давлатро самти афзалиятноки фаъолияти корӣ хеш қарор дода дар пешбурди фаъолияти ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ва ҳуқуқҳо ба он корро боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ мемонем. бинои хуштарҳу муосир дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи кумитаи идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кормандону мутахассисони соҳа супориш доданд ки дар заминаи шароити фароҳамшуда хизматрасониро ба мардум дар сатҳи баланд таъмин намоянд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз вазъи сиёсию иқтисодии ҷаҳон мутахассисони соҳаро барои истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ, васеъ намудани майдони кишт, аз як қида ба дастовардани ду сеҳосил ва баланд бардоштани самаранокии замин вазифадор карданд. пеш аз ҳама шукргузорӣ ба пешвои миллат асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мекунем ки имрӯз чунин дастгирӣ кардан ки мо дар бинои нав кору фаъолият мекунем ва мо ба асбобҳои замонавӣ таъмин шудем. дар оянда имконият дорем ки боз ҳам хубтар нахтар ҳолати истифода бари замин назорати заминро таъмин намоем. дар кумитаи идораи замини минтақаи Кӯлоб зиёда аз 40 нафар фаъолият мекунанд. мутамарказ шудани фаъолияти зерсохторҳои як неҳоди давлатӣ ҷиҳати саривақт ҳал шудани мушкилоти мардум дар як ҷой ва беҳтаршавии хизматрасониҳо мусоидат мекунад. ҳудуди маъмурии кумитаи идораи замини минтақаи Кӯлоб 26 сотих буда дар саҳни бино ниҳоли дарахтони ороишӣ ва гулу бутаҳо шинонида шудааст.